ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Ман Шаҳром. имрӯз 12 августи соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 164 сомониву 60 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 14 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона ҳамагӣ аз 80 000 сомонӣ сар мешавад дӯстони азиз ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 106 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ бо нархи 80 000 сомонӣ ва 83 000 сомонӣ, инчунин квартираҳои фурӯшӣ ки кредитам метиҳаншон. ду хонага дар Душанбе бо нархи 216 000 сомонӣ ва боз якта дигар ду хонага дар Душанбе бо нархи 210 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои 150 175 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои срочнӣ ва арзон. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, барои реклама ба рақамҳои 907 145515 дар WhatsApp ёин ки мо муроҷиат кунед. ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошанд. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепа, дар ТЭЦ ҷойгир аст дӯстони азиз. ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои навастройка мебошад. хеле майдача тирезача дорад дӯстони азиз, дар суратҳо маълум аст. хона таъмири бениҳоят хуб дорад, нав ремонти замонавӣ карда мегӯяд соҳибаш, натижаи патолог дорад. масъалаи ҳоҷатош бе проблема, канализатсия проблема надорад. хона 45 квадрате, суроға шаҳри Бохтар, пушти мағозаи ёбари ТЭЦ, наздики телестудияи Хатлонда ҷойгир аст. нархи хона ҳамагӣ 160 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки аз шаҳри Бохтар боз як хонаи дигар аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабузда қарор дорад. иборат аз 3 дар хона мебошад, 2таш 4 ба 3, 1таш 5 ба 3. аз роҳи калон сеюм хона мебошад. обгузарондагӣ тайёр, свет дар пеши хона аст. дар наздики хона мактаб ва таксиҳо ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. нархи хона 80 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp ва имо доранд. аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки соҳиби ҳамин хона боз дигар хонаву замин дар шаҳри Ҳисор доранд. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. соҳибаш хоҳиш мекунад ки фақат хайрдоро занг зананд дӯстони азиз. марҳамат, 3 сотиқ замин мебошад, боз дигар вариантҳоям дорад. занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди сирк ҷойгир аст дӯстони азиз. 3 хонага мебошад бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар чорумош шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад дӯстони азиз, лекин таъмираш кӯҳна мебошад ва ҷойгир аст дар сирк. якта хонаш друнбадрун аст, доми 4 ошонага мебошад, кирпични, 2 та балкон дорад. пушти супермаркети Сафарда ҷойгир аст. гимназия 1 ва бохчаи кӯдакона дар назди хона аст. нархи хона бошад 379 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дари Аловак. 5 сотиқ замин, 4 дар хона, кухни, ҳамом дар даруни хона мебиёянд дӯстони азиз. меҳмонхона, ошхона, ҳамом, коридор, тагошон, подвал дорад дӯстони азиз. нархи хона 83 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд дӯстони азиз. марҳамат. хонаҳои фурӯшӣ, аниқтараш бигем квартираҳои фурӯшӣ дар навастройкаи шаҳри Ваҳдат, дар маркази шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст, кӯчаи Хуросонда, назди штрафплощадкаи Гайда дӯстони азиз. рӯ парӯи Садиқи Нилуфар. як доми зебо ҳаст дӯстони азиз, элитни ва доми босифат. 1, 2, 3 ва 4 хонага доранд бо нархҳои дастрас ва инчунин метавонед дӯстони азиз кредитам гирен. кредит то 8 моҳа дома моҳи феврали соли 2023 аллакай месупоранд
ҳафтум этажда кор рафтаест, дом худаш 9 этажа мешавад. Иншоаллоҳ моҳи февралда аз рӯи нақша бояд супоран шавад. метавонед 30-50 ё ки 70% пули хонаро пеш пардохт кунед, боқӣ мондаашро ҳамчун кредит ҳар моҳ супоридан гиред. дӯстони азиз, дом соҳиби лифт мешавад, масҷиди марказӣ, беморхонаи марказӣ, мактаб, боғчаи кӯдакона яъне садик, бозорча, стадион, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар назди бино ҳаст. дӯстони азиз, як минтақаи хуб, минтақаи ором мебошад. нархош 1 метри квадратӣ аз 310 то 370 доллара мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, ҳар дуи рақам WhatsApp ва имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ин биноя махсус сиёмкаи алоҳидаш дар каналмон ҳаст. ман дар комментариями видео ссилкаша мемонам, марҳамат дароин тамошо кунед. пешакӣ огоҳтон мекунам ки ӯ видеои кӯҳна мебошад. дӯстони азиз, ҳозир уже хела кори сохмониш рафтагиай ва аллакай сохмон дар ҳафтум ошона рафтааст. дом бояд 9 этажа шавад. лекин кадомеда ки интересне, марҳамат, метавонед соҳиби хонада занг занед, видеорам тамошо кунед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар шашум ошонаи бинои новостройка. хона падъабой тайёр аст. дӯстони азиз, ҷойгир аст дар поёни корвон, кӯчаи графзавод, шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 21 000 доллар. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат, занг занед, пурсон шавед. нархи хона боз савдо дорад ва ин хона навори алоҳидаш дар каналмон ҳаст. дар комментария ман ссилкаша мемонам. нархи пештараш 22 000 доллар буд. дӯстони азиз, лекин ҳозир арзонтар кардан шуд, сабабе ки срочна фурӯшӣ мебошад. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, маҳаллаи Сари кишти боло. 5 сотих замин мебошад. гирдуш маҳкам аст, бо хонаҳои барак дорад. болошон маҳкам, андова, шкатур доранд. документҳои ҳавлӣ 100% аст. об, барқ, масҷид, мактаб дар наздики шай. ҳавлӣ фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ ва боз савдо мешавад ва ба як хонага дар шаҳри Душанбе алишам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ҳавлии арзон дар ноҳияи Рӯдакӣ ки нархаш боз аз ин ҳам савдо мешавад, яъне аз ин ҳам арзонтар мешавад барои харидорҳои аниқ. фурсатро аз даст надиҳед дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед, замини ҳавлӣ 5 сотих аст, ҷои холӣ бисёр дорад. метавонед ба ҳазур сохмонро боз давом диҳед, таъмир кунед, ягон сохмони илова кунед ё ин ки ҳамон ҷои хориҷро агарод кунед, як ҳавлӣ хушуча мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Худоёр Раҷаб, деҳаи Нончум аст. 8 сотих замин, 4 дар хона, веранд ва 2 то подвал дорад. дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 150 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аст. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. аз ноҳияи Восеъ якчанд бародар хонаи арзон хоҳиш кардагӣ буданд. марҳамат дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 150 000 сомонӣ мебошад. марҳамат. хонаҳои фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Фархор. ҳозир дӯстони азиз, дута хонаро пешниҳод мекунем. ҳардуаш дар маркази ноҳия ҷойгир аст. якум хона дар рӯи экран наворашро мебинед. 7 сотих замин, 5 дар хона, веранди 8 метра дорад, подвал дорад ва 2 дар хонаи зимистона дорад. яъне дар умум 7 дар хона, боз нонпасхонаам дорад, оғилхонаам дорад. нархаш 340 000 сомонӣ мебошад. ё ин ки варианти иваз карданам ҳаст дар шаҳри Душанбе бо ягон хона. марҳамат дӯстони азиз, хонаи арзон дар маркази ноҳияи Фархор, 7 сотих замин, заминаш калон аст, пас боз 5 дар хонаи дигар ҳам дорад. дӯстони азиз, ин бошад аллакай дуюм хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. 10 сотих замин дорад, 6 дар хона бо кирпичи пухта сохта шудааст, нонпасхона, ҳамом, оғилхонаи 2 этажа дорад. нархаш 540 000 сомонӣ ва ин хона ба хона ё ин ки ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе
иваз мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. занг занед, пурсон шавед. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар занг занед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеш дида савдо кунед. дӯстони азиз, хонаҳо дар маркази ноҳияи Фарход ҷойгир ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои Новостройка. хона патъабои таъмирай ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар автоцентр. кадоме надонад автоцентр куҷояд, ин поёни Саховат мебошад, пеши таксиҳои Кулобдеҳ. дӯстони азиз, ҳуҷҷат дорад, мегӯяд соҳибаш. нархаш 210 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи арзон ҷойгир аст дар деҳаи Истиқлол 2 наздикии фабрика аст. дӯстони азиз, 2.5 сотиқ замин, 2 дархона плюс ошхона, яъне кухни, ҳоҷатхонаву ҳаммом. хона чӣ хеле мебинед таъмир дорад, таъмираш хуб аст. нархаш бошад $26 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нарх навистагиай. рақамҳое ки охирашон 1927 мебошанд. ватсап доранд. дӯстони азиз, нархи хона аз нархи пештараш арзонтар шудагиай. барои ҳамин фурсатро аз даст натиҳед. срочна фурӯшӣ мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ин ҳавлия навори алоҳидаш дар каналмон ҳастай. чун ҳар вақта дар комментария ман ссилкаша мемонам, номуш ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ ё ин ки дар фабрика дар ноҳияи Рӯдакӣ мисли ҳамин нависта мешавад дар комментария. медоред кадоме даки интересен навори пурраша тамошо кунед ё ин ки боз хубтар мешавад. ҳамин ҳозир соҳиби хонада занг занед, рӯз вақти соата аниқ кунед, биред хонара аз пешӣ бинеду савдо кунед. ин хеле боз хубтар аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои Новостройка. хона таъмири нав дорад, срочна фурӯшӣ мебошад. хона полни люкс. дар назди дом 2 мактаб, садик, ошхона, мағоза ва дигар чизҳои лозимӣ ҳаст. ҳама шароитош хати як хонагаи калонай ва яъне ҳама шароитош хатияй як хонагаи калона 2 хонага кардагием. доми 10 этажа, хона дар 6 этаж. лифтш кор мекунад, мардум зиндагӣ доранд. документ 100% мегӯяд соҳибаш. нархаш 265 000 сомонӣ. савдо дорад, ҷойгир аст дар кӯчаи Дӯстии халқҳо, яъне Дружбанародов. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар наздикии масҷиди Ҳазрати Мавлоно. 7 сотиқ замин ва 12 дархона дорад. дӯстони азиз, хонаҳо таъмир доранд, чӣ хеле ки аз рӯи суратҳо маълум аст, ва нархаш бошад $85 000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархаш навистагиай. рақамҳое ки охирашон 384 мебошанд. ватсап доранд. дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. дар наздикии ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. бо барқ ва об мушкилӣ надорад. ҳуҷҷатошам ҳамаш 100% мебошад. дӯстони азиз, ин ҳавлия навори алоҳидаш дар канал ҳаст. дар навори пештара, дӯстони азиз, нархаш қиматтар буд. ҳозир нархаш хеле арзонтар шудагиад, чунки срочни фурӯшӣ мебошад. ва дар навори пештара 6 сотиқ замин гуфтагем, лекин ҳозир нав дидем ки аз рӯи ҳуҷҷат 7 сотиқ замин мебошад. барои ҳамин марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ. шумо ин хонаро метавонед ба 2 хонагам табдил диҳед, чунки масоҳаташ калон аст. барои як хонага дар сеюмо шонаи бинои Новостройка. хона бетаъмир мебошад, яъне коробка. ҷойгир аст дар 8 микрорайон назди раҳии Калонда. дар наздикиш 2 мактаби нав мебошад. дӯстони азиз, ва нархаш 200 000 сомонӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.